ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб, подписчикои муҳтарам, болельчикои канали Саудо ТВ, мардуми дурай ватан, шахсиятое ки ба хотири хона, замин, квартира наворои Саудо ТВ-ро тамошо мекунед. Число 25 июл соли 2025 10 дона хона ва квартира ҳаст ки баҳри шумо пешкаш мешава дар числаи 25 июл. барои реклама рақамҳоро мегзорем. Шояд ягон хона, шояд ягон замин, шояд ягон мошин, техника, аппарати фурӯшӣ боша, метонен дар WhatsApp муроҷиат бикунен, дар YouTube, дар TikTok, дар Instagram реклама када ҳаракат мекунен дар кӯтоҳтарин муддат хонатона фурӯхта битем бачаҳо. вазифаи мо эълон кардан, вазифаи шумо тамошо карда, интихоб карда, харидорӣ кардан дӯстон. Ҳамиқа мо кор дорем. лайкҳоро гузорен, дар канал подписатсия кунен, хонаҳотона видеонавор карда рӯй кунен ё ки рафта худмон навораш мекунем. мерем ак тарафи видео. дӯстони азиз, касоне ки дар Москва или Московский област кор фаъолият мекунанд ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ширкати грузоперевозки Акаи Нозима тавсиятон метем ки пашти ҳар ҳафта боршон ба Туркистон мераса. тӯли якчанд солае ки оиди ҳамин система кор фаъолият мекунанд. мақсад ба дили пур аз думии канали ютуби Саудо ТВ занг занен. борои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар омада худшон бортона мегиранд, прямо Туркистон мебаранд. бор бурда мешавад ба Душанбе, Ваҳдат, Регар, Ҳисор, Шаҳри Нав, Восе, Кӯлоб, Фарҳор, Ҳамадонӣ ва дигар ҷои Туркистон хулас боршон мераса. ҳар ҳафта пашти боршон Туркистон мебарад. Борадар азиз, аз думии канали мо занг занед. беҳтарин ширкат, ширкати боярнок, ширкати Акаи Нозим. марамат срочно боротона занг дада рой кунем. борадар азиз, дӯстон, мегзарем ба якумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлегӣ. хонаи мо аз ноҳияи Восе оғоз меёбад. хонаи назди ҳавлегӣ масоҳати 7 сотих замин, чойлоби ангур, дарахтони мевадиҳанда ва 5 ҳуҷра кардагӣ. хонаҳо ҳамин ҳолат срочно савдо карда мешавад. ноҳияи Восе, кӯчаи Аҳмади Дониш, 215 000 сомонӣ. анами хонара ягон 5-6 соат пас занг назанен, гарантия метем ки савдо мешавад. чунки наворои моро мардум хонахаро тамошо мекунад. хонаҳое ки арзонтар мегзорем ва ё яне ки ба зудӣ савдо мешавад. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Восе, ҷамоати Абди Авазов, деҳоти Ҷавонӣ, поёни кӯчаи Сино. анак мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлегӣ, ноҳияи Вахш, совхози Вахш мерем. инами хонара тамошо мекунем. масоҳати 10 сотих замин, дорои 4 ҳуҷра, агароти калон, бениҳоят калон, ҳавли стяжка. хонаҳо ҳамин ҳолат, нарх 320 000 сомон. фурӯшӣ дар совхози Вахш, дуюм кӯча, даруни совхози Вахш. документҳо ҳастай, водопровод дора, масоҳати замин 10 сотихаи, боғ ва круг, дарахт дора. ягон мошинам боша қабул мекунем. анаи агароткориш бача азиз. барои маълумоти бештар оиди хона, рақамҳои WhatsApp ахираш 8642 аз номи канали Саудо ТВ занг бизанед. дӯстони азиз, мардуми ютуб, лайкҳоро гузорен, имконият ёфта лайк монен, дар канал подписатсия кунен. мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлегӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлегӣ ҳастае ки дар ноҳияи Данғара, дорои 8 сотих замин ва 3 ҳуҷра. хона ҳамин ҳолат, кат дора. хуб, 3 дар хона, калидор, душ. хона тайёр, медрои зиндагӣ мекунӣ, агароткорӣ кардагиян. хуб, ов дора, свет дора, роҳи ҳамвор ҳамаш ҳастай. хона гирди ҳавлӣ маҳкам. маълумоти бештар тариқи WhatsApp рақамҳои 9988 аз номи канали Саудо ТВ дӯстон занг занед. 235 000 сомонӣ. шахсиятҳои хонахар марамат успет кунен, срочно фурӯшиштагиай 235 бо арзонаш мекунам. фикротона дар таги комментарияи видео баён карда монен. мо ба назар мегирем бачаҳои азиз. мегзарем ба чорумин квартираи фурӯшӣ қабул кардагимон.
квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри хуҷанд як ҳуҷрага квартира якум этаж 35 квадрат метр. дӯстони азиз нигоҳ кунед, ҳамин комментарияҳое ки мемонем ку мегзорен, ман ҳамаша мехонам. ака баъзеша лайк намонамам, не ки чӣ комментарияе ки менависен фикр накунед ки мо нохонда мегзарем. ҳамаша мо 1 соат пас 2 соат пас ҳамо статистикаи ютуба хабар мегирем ки мардум чӣ мега, чӣ фикр дора, аз куҷо хонааш дар корай, то чанд сума хона дар корай. мо ҳаракат мекунем аз рӯи комментҳо навор мекунем, чунки наворое ки шумо тамошо кардем бояд мо аз рӯи хоҳиши шумо бояд навор кунем. оиди хона 1 этаж 35 квадрат як хонага 12 микрорайони шаҳри хуҷанд 275 000 сомонӣ. маълумоти бештар дӯстон рақамҳои дастии ахираш 1783 занг бизанед хитом бигирем бачаҳо 275 000. мегзарем ба панҷумин квартираи фурӯшии мурзамон. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки масоҳати 58 квадрат. хуб якум микрорайони шаҳри турсунзода регари пешина як ҳуҷрага 58 квадрата. ира метавонед 2 ё 3 хонагам бикунед. сеюм этажда қарор дорад. нарх 295 000 сомон, боз арзон мешавад. шаҳри турсунзода регари пешина. фурӯшӣ дар маҳаллаи якум. бинои 18 ошёна дар сеюм этаж қарор дорад. тиреза пластика, кондитсионер дора, парда дора, кухни гарнитур дора. ремонтҳои хона бад нестай. 295 000 суми безебам несте бачо. нормальни цена, нормальни хона, нормальни харидоро қатъи ака чахчах кардан метонен. ман фақат видео мекунам, аз шумо лайк талаб мекунам. мо хонаҳотона видеонавор карда роӣ кунен, чем суратҳои холӣ мо реклама карда фурӯшда бигзарем бача азиз. мегзарем ба шашумин квартираи фурӯшӣ қабулкардагӣ. квартираи фурӯшӣ дар ҳамин дом қарор дорад. нигоҳ кунед дар киҷои дом. як ҳуҷрага квартира дар 11 этаж масоҳат 20 квадрат метр. 20 метри квадратира авача гарени бад квадратиш камаи. нигоҳ кунед майда ҳакай. иҷа ҳами шаву арӯс то 2 гудакдорша зиндагӣ мекуна, далши бо заминӣ мекуши бачаҳоча. калхози Россия шаҳри Душанбе. хуб лаби роҳ дом 11 этажа хона дар 11 этаж лифт кор мена техпаспорт дора. хона 20 квадратакай. ҳуҷҷатхона дора, кухни дора. инами як хонагаҳай 295 000 сомонӣ. ремонтош бад нест. ҳамин қашки ҳуҷҷатхонаву банияш ҷудо будааст. занг бизанен, маъқул боша бигирен. ман фақат навор мекунам бачаҳо. фақат Саудо ТВ эълон мекунад хонаҳои мо нест. шояд коммент шавад ки хеле хонаҳоро намон арзона қиматай, лекин ай бачаҳои. мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшимон дар ҳамин дом қарор дорад. анаи квартира дар ки ҷоҳай гӯш мекунем ака. хуб квартираи фурӯшӣ ду ҳуҷрага квартира 11 этаж масоҳат 40 квадрат. дӯстии халқҳо назди бозори Нихи, донишгоҳи Носири Хусрав, шаҳри Бохтар, Қурғани Пешина. дар Бохтар будааст. ҳамин квартираҳои Бохтарам рӯз то рӯз қимат шида. медонем барои чӣ? барое ки нархи наво хестеста бача азиз. шаҳри Бохтар, Қурғани Пешина, Носири Хусрав, назди донишгоҳи Носири Хусрав будааст. срочна фурӯшӣ бозори Нихи мега донишгоҳи Носири Хусрав бо таъмири замонавӣ бо сифати аъло таъмин шудагӣ. хона барои худмон сохтагӣ, барои зиндагӣ кардани худмон, не ки сум дар кор сабаби фурӯшӣ зарур будан. хуб наздикии 2 мактаб, садиқ, супермаркет, хулас ҷои ободай, сентр занг занед. ҳаштумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. анаи хона дар шаҳри Бохтар, Қурғани Пешина, назди Қараболода қарор дорад. Душанбе дане Бохтарда, Қараболои Душанбе не Қараболои Бохтар. шаҳри Бохтар, Қурғани Пешина. 3 ҳуҷрага масоҳати 2 сотиқ замин назди ҳавлигиай 350 000 сомонӣ мегӯяд. нигоҳ кунед ака. проектиш гарини маъқулиш ба шумо медонед. хона 2 сотиқ, 3 ҳуҷра. аз 3 ҳуҷра иборат буда кухни, ҳаммом ва дигараш ҳастай. дар дохилша мегӯяд. назди балнесаи Қараболо ремонтҳои дараҷаи олӣ. шахсиятҳое ки мехарен 350 000 сомонӣ мегӯем. агар аз номи сомонаи Саудо ТВ харидор бирояд бо арзон мешавад. марҳамат дӯстон, занг бизанед. видеода лайк монен. фикротона дар комментария нависен. аз куҷо то чанд сума хона дар кор.
дар канал подписаться кунед, подписаться проект бинед, чӣ хел фасону хона ҳам зур. Мегзарем ба нӯҳумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. ноҳия Ёвон, деҳаи Зафаробод. Ленинобод неста, Ёвон ай бачаҳо, деҳаи Зафаробод. 210,000 сум, 5 сотиха, 3 ҳуҷрага. 210 та хонаи фурӯшӣ аз 2 ҳуҷра ва коридор шамора сета кардан. ремонт кардагӣ, подвал дора, ошхона, анҷомхона, баня, ҳоҷатхона, косметический ремонт талаб. соседо мега ҳамсояҳо чотка, бачакҳои хубан. обсвет без камбудӣ қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, деҳаи Зафаробод, яъне чойхона. хуб, тарафҳои чойхона хулас. магазин, масҷид, мактаб, остановка ҳамаш наздикай. документҳо ҳама ҳастай, отличный, беҳтаринай. даномад мекунӣ, кадоме ки мехарад даномаш мегзаронанд. занг бизанед, 210,000 сомонӣ масъя кунед. мегзарем ба 10-умин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. ягона канале ки дар ютуб астай, Сауду ТВ. аки ютуб дар канал бисёне ки канале ки ҳар рӯза ҳар хел наворо мекунад. як рӯз хонаҳои фурӯшӣ Душанбе, як рӯз квартираҳои фурӯшӣ аз Душанбе, як рӯз хонаҳо аз ҳар як гӯшаву канори Тоҷикистон, як рӯз фақат хонаҳои назди ҳавлигӣ ва квартираҳо аз Душанбе. хеле наворора мондан бачаҳо фикр мекунам ки ҳар кас ҳам наметавонад. ҳар рӯза ҳар хел навора. агар шумо аз Душанбе хона хар бошед, рӯзе мешавад ки 5 зубор аз Душанбе хона наворо мекунем. квартира дар кораи сексия 10 та 12 та зубор сексия наворо мекунем. Дига чӣ кунем? хоб оиди хона ноҳияи рӯдакӣ, боғи Зиё, ҷамоати Гулистон, 230,000, 6 сотиха, 2 ҳуҷрага хона. ҳамин проект хона дар боғи Зиё, ноҳияи рӯдакӣ, ҷамоати Гулистон. занг дора, обсвет дора, ремонтҳо ҳамин хеле кардагиай, документҳо 100%. лайкҳо рамонем бачаҳо дар канал подписаться кунед. майли хайр.